Ассаламу алайкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародаро, мо аз ширкати Акай Далер граница рафтем. Ба хости Аллоҳ саҳат саломат гаштаем омадем. Бе ягон шикоят нестак. Ин қати бародаро омадем. Бо ҳиҷомаш бепул будааст. Ина бародарони азиз, мо ҳозир дар ҷои ҳиҷомахонада уже қарор дорем. Ина қори иншоаллоҳ ҳамаша мефаҳмонад. Салому алейкум ва рахматуллохи ва баракатуh. Бародарони азиз, умедвор ҳастам ки шумо хуб ва саломат ҳастем. Бародаро, дамо барои даромади Рамазон туҳфаҳои хуб мондагием. Касоне ки ба ҳиҷомара меояд, ин машинкаҳои дракон мақсад туҳфа мешавад, падарка мешавад. Меоем ҳиҷомара мегирем, китобочка, массаж бо машинкаҳо падарка мешавад. Иншоалло биёем метро Дабринский. Ҳамин метро Дабринский 100 метр қарибан иншоалло биёем ҳиҷомара мегирем мерем. Бардора ҳамчунин дамо ғайр аз фитобочка ҳиҷома бо доруҳои гиёҳӣ чанд намуд доруҳои гиёҳӣ дорем барои риш баровардан, барои мӯи сар, барои фарбеҳшавӣ, барои простатит бо чӣ намуд дору дар кор боша иншоалло ки дастрас карда метавонем. Дӯстони азиз, баъди бо фитобочка бо чанд намуди массаж будай. Ина бародарони азиз, беҳтарин биёед бачаҳо на ҳиҷома фитобочка дошта бо якчанд намуд массажҳо дошта боваред ки дард аз баданат мебарорад. аҷоибот аҷоибот беҳтарин бовар ки худна сабр ҳис кардаистам. мегӯянд ки умри гузарон хоҳӣ нахоҳӣ гузарад, магзор ки он боро сиёҳӣ гузарад. бар подшоҳо дил мабанд э сода, то ҳар нафасат ба подшоҳӣ гузарад. мақсад ки мо намегӯем кор накунем, кор кунем, меҳнат кунем, кор бо роҳаташ мегӯянд. кор ку бо биё роҳат кун. барои мардум тавсия метиҳем ки биё ин ҳамҷода роҳат карда гаштан бигирӣ. ҳиҷомашам беҳтарин ай. ина бародарони азиз, мо ҳиҷома кардем, биромадем ба хости Аллоҳ. ҳеҷ боварӣ надоштам ки ҳамин қадар меом ҳиҷома мекунам, хидма сабук ҳис мекунам, хидма сабук ҳис мекунам ки мегӯям дар осмон паридаистам. як совет биёем кунед, иншоаллоҳ биёед пушаймон ҳеҷ вақт намешед. ина вехе акай қори Муҳаммад Содиқ биёед иншоаллоҳ ҳиҷомаи беҳтарин мекунад. бародарон мо ҳамина хизматрасони қори Содиқро ба шумо тавсия метиҳем, беҳтарин мутахассисанд. мақсад ки омадем ина ҳиҷома кардем, худмо иншоаллоҳ сабр ҳис кардем, бо ина падаркаҳо ҳаста шумо омада ҳиҷома кардан соҳиби ҳамин хел падаркаҳо шуди саломатиро хуб ҳис кунед, иншоаллоҳ ки беҳтарин мешавад. беҳуда нагуфтан шунидан кай بود монанди дидан. Бародаро биёем иншоалло падаркаҳои хуб мондагием, туҳфаҳо ҳастад, машинко, футболко. иншоалло миёем ягон чиз интихоб мекунем, падарка менем. моҳи рамазонда бо қуръоно ҳам меорем, қуръонам туҳфа мешавад. биёем бародаро номероро мемонем, занг зада омада мегӯям. Ассалому алайкум.